равзанаи трансферии футболбозон ҳамеша бо драмаҳои ҷолиб мегузарад. Аз нархҳои гарон сар карда то ба музокиротҳояш дар футбол яке аз замонҳои ҷолиб ба шумор меравад. Ин замоне мебошад ки дастаҳо байни худ то охирин лаҳзаҳо гуфтушунид мебаранд. Ҳама мавсим ин чиз рух медиҳад ва як фанбаза хушҳол ва дигараш нороҳат ё хашмгин мешавад. Биёед 10 ҳолатеро мебинем ки нофаҳмиҳо байни дастаҳо барои харидории футболбоз шудаанд. дӯстон, имрӯз дастаи Барселона дар дораи бозиҳои ҷоми Испания бо Интер Сити бозӣ анҷом медиҳад. Шогирдони Хави мехоҳанд пирӯзӣ ба даст оварда ба даври баъдӣ бемушкилӣ рохат гиранд. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷолиби футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfoot. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Коди Гакпо. Аввал мо ҳолати ба наздикӣ рухдодаро қайд карда мегузарем. Хабарҳо зиёд баромада буданд ки ситораи нидерландӣ ин зимистон ба Олд Траффорд меравад. Тенхаг мухлисаш буд ва мехост тобистон ӯро харидорӣ кунанд ва баъди бозии зебояш дар ҷоми ҷаҳон Юнайтед ин гузаришро барвақттар мехост анҷом диҳад. Ба назар чунин мерасид ки девҳои сурх хунукназарӣ карда ба Ливерпул иҷоза доданд то бо ПСВ ҳама масъаларо ҳал кунад. Рӯзҳои истироҳатиам кор карда онҳо аз таги бинии Юнайтед Кодиро бо маблағи 37 миллион евро харида мухлисони Юнайтедро ғамгин карданд. Албатта ки Юнайтед муносибати Тенхаг ва Гакпоро дида шонси бештар дошт. Дуюм, Луис Диас. Камтар пеш оиди маҳорати дуздии бозингарон аз ҷониби Ливерпул ҳарф задем. Ин дафъа бошад онҳо мухлисони Тоттенхемро ғамгин карданд. Ливерпул Диасро назора мекард ва тобистон мехост харидорӣ кунад. Тоттенхем бошад дигар фикр дошт ва моҳи январ нақшаи гузаришро мекашед. Онҳо бисёр наздик ба бастани шартнома буданд, вале Ливерпул даромада корро ба фоидаи худ кард. Маҳорати Диасро дида Ливерпул ӯро моҳи январ бо нархи гаронтар харид ва умед ба оянда дошт. Онҳо ҳама талоши Тоттенхемро барбод доданд. Бозиашро дида дастаи лондонӣ ҳар рӯз пушаймон мешавад ба фикрам. Сеюм, Жил Кунде ва Рафиня. Хай дуздидани як футболбозро фаҳмидем, не ки Барселона якбора ду гуфтушуниди Челсиро барбод дода бозингаронро ба Каталония бурд. Челси Кундеро вақти зиёд назора мекард, вале ҳеҷ ба хулосае омада наметавонистанд. То онҳо гуфтушунид карданд ки Барселона даромада бо маблағи арзонтар ӯро ба дастаи худ ҳамроҳ кард. Ҳолати Рафиня бошад каме дигар хел аст. Челси бо Лидс ҳама гапу чапро ҳал карданд ва Фабрицио Романо ҳамон калимаи сеҳрноки "Here we go"ро гуфта буд. Аммо Рафиня худаш розӣ нашуд ва мунтазири Барселона монд то орзуи худро дар он ҷо амалӣ созад. Челси шояд ҳамон замон чунин хашмгин буд ки рафта офиси Барсаро ба сарашон чапа мекард. Чорум, Жоржиньо. Ин нимҳимоятгар дар ҳайати Наполи дар серия А бозии хуб нишон медод ва чанд мавсим қабл дастаҳои дигари аврупоӣ талабгораш шуданд. Ҳунарию диққати Манчестер Сити ва Пепро ҷалб кард ва чанд бор таърифу тавсифашро аз даҳони Пеп ҳам шунида будем. Гуфтушунид байни онҳо хуб мерафт ва ҳама интизор буданд ки Челси ба майдон даромад. Лондониҳо корро дигар тараф бурданд ва Жоржиньоро ба Стэнфорд Бриҷ даъват карданд. Ягона плюси онҳо сармураббӣ Сари буд ки барои ин гузариш саҳми худро гузошт ва футболбозро розӣ кард. Челси Жоржиньоро бо маблағи 50 миллион паунд харидорӣ кард. Панҷум, Роналдиньо. Роналдиньои 23 сола соли 2003 қариб буд ба Манчестер Юнайтед гузарад. Девҳои сурх то ҳозир худро намебахшанд ки бозингари хуберо аз даст доданд. Юнайтед Роналдиньоро назора мекард ва мехост ӯ ивазкунандаи Бекхем шавад ки бо нархи 30 миллион евро ба Реал рафт. Барселона бо гуфтушуни доиди Бекхем чашми Реалро ба ӯ равона кард ва нилнориҳо бошад Роналдиньоро хариданд. Ин ҳама сару садоҳо дар байни чанд соати ба шуморе ба вуқӯъ омаданд. Шашум, Криштиано Роналду. ин ҳам яке аз ҳолатҳои серсару садо дар футбол шуд. Роналду тобистони 2021 оиди тарки Ювентус кардан ҳарф зада буд. Нокомӣ дар Лигаи Чемпионҳо бо дастаи итолиёвӣ ӯро маҷбур кард то ба дигар даста равад. Гап сари он мерафт ки танҳо шумораи ками дастаҳо ӯро харидан мехостанд ва якеаш Манчестер Сити буд. Сити хело ҷиддӣ корҳоро пеш мебурд, вале дар охир Юнайтед худро ҳамроҳ кард. Рио Фердинанд ва Алекс Фергюсон сабаб шуданд ки Роналду қарори худро иваз карда ба Олд Траффорд баргардад. ҳафтум, Алексис Санчес.
соли 2018 Санчес қариб дар танҳоӣ Арсеналро ба пешкаш ола мекард ва бозингари асосии даста ба ҳисоб мерафт. Манчестер Сити чанд моҳ бо намояндагони бозингар гуфтушунид анҷом дода наздик ба бастани шартнома буд, вале Юнайтед инҷо ҳам маоши баланд пешниҳод карда ӯро ба дастаашон ҳамроҳ карданд. Ҳамчунин ба Арсенал Мхитарян пешниҳод карда шуда буд. Ҳамчун бизнес Юнайтед дар кораш муваффақ шуд, вале дар асл он трансфер яке аз бадтаринҳо дар Англия ба ҳисоб меравад. Аштум, Виллиан. ӯ ба дастаи Анжи нав шомил шуда буд, вале дастаи Русия бо сабаби мушкилиҳои иқтисодӣ маҷбур шуд ҳама бозингаронро ба фурӯш гузорад, сар карда аз бразилиҳо. Тоттенхем бо нархи 32 миллион паунд омодаи харид буд, вале Роман Абрамович, молики Челси, дар он вақт ба миён даромада дар охирин рӯзҳо ба дастаи ба ӯ ошно суҳбат кард, ки пешниҳоди онҳоро қабул кунанд. Мавриньо ҳамон замон мехост Виллиан ҳарчи зудтар ба Челси ҳамроҳ шавад. Ҳама ӯро дар тамрингоҳи Тоттенхем интизор буданд, вале ҳолат ба куллӣ тағйир ёфт. Нуҳум, Фред. ҳолати дигаре ки Юнайтед бо Сити муқовимат доштанд. Гвардиола аз бозингар огаҳӣ дошт ва ӯро дар ҳайат дидан мехост. Фред бо Шахтёр Донецк бозии хуб нишон медод ва нархаш рекордӣ 60 миллион евро гуфта мешуд. Юнайтед ҳам завқи Мавриньоро дида Фредро бо маблағи 50 миллион евро харидорӣ кард. Ин ҳолат ҳам нишон дод ки Юнайтед дар бозори футболӣ хубтар аст, вале ба фикри шумо Фред ба пулаш мувофиқ бозӣ кард ё не? Даҳум, Ромеро Лукаку. Ромеро дар Эвертон беҳтарин ҳамлагар шуд ва Челси нахуст шуда ба шикораш баромад. Таърихи бозингар дар дастаро дида ҳама фикр мекард ӯ ба Стэнфорд Бриҷ бармегардад. боз Юнайтед ба музокирот ҳамроҳ шуд. онҳо Маратаро як тараф гузошта дар охирин соатҳо Лукакуро дуздиданд ва ӯро ба Олд Траффорд бо маблағи 75 миллион паунд оварданд. Челси бошад дарҳол ҳолатро бо харидани Марата ором кард. аҷибтарин рӯйдодҳо дар футбол. Ба шумо кадом ҳолат писанд омад? Дар комментария нависед ва интизори наворҳои нав бимонед.